аэропорти Внуково. Пеши ҳар як стойка регистрация бинен чӣ хел одамай. Мисол видеои пеш мулакадоме ки тамошо мекардем омадем видео мекардем, ягон вақт хеле бад бигем одам набуд. Ба ҳамаи шаҳрҳо парвоз кардестем. Ҳамаи шаҳрҳо қимат чидестем бубин нархнавои билет. Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва бовар карда билет мехарем. Аэропорти Внуковода қарор дорем ва чӣ гуфтанем, чӣ хеле ки аввали видеода дидем, дар ҳақиқат ҳам мақсад мардум буромадест, ба ҳамаи шаҳрҳо парвоз кардест, хитон ба чашми хитон дидем. Ва дар ин видео ҳаму саволҳое ки бисёртар телефон мекунем мепурсем, бисёртар дар комментария менависем, хостам ҷавоб гардонам. Аввалан бисёр саволҳо шидест ки мақсад гражданино рафта метавонанд, ё ки РВП доро, ё ки ВНЖ доро. Бале айни замон ҳама рафтест, ягон каса нагардондестанд. Вале пагау пагаи дигада мақсад чӣ мешавад намедонем. Айни замон рафтестанд ва агар ягон навигариям шава, иншаллоҳ ки хабардор мекунем. Ва баъдан бисёриҳо пурсиданд ки мисол ҳамин нарх навои билет барои гражданино қимат чидагиай. Не бародаро, ако, апо, хоҳаро, нарх барои ҳама ягай. Яъне ки қиматам боша, ҳамада қимат арзон боша, ҳамада арзон ай. Дастрошния дар видеои пешина хай гуфтам ки чанд қашидагиай. Вале октябр, ноябр ай ҳозира гирифтестиям. Мақсад нафарҳое ки бигиранд хубтар ай, шояд наздик шава ва қиматтар шава. Баъд бисёриҳо телефон мекунанд, мегӯянд ака мо мисол ҳамин билет ҳамо бигирем точно рейсҳо атмедид намешавад. Дар ин мавзӯъ мо мисол ҳичи гуфта наметавонем. Мумкине ки айбега ҳамаи рейсҳоро атмедид кунанд. Мақсад айни замон ҳамиқа гуфта метавонем ки ҳамаш вақти соаташ қатъи парвоз кардестай. Хай нафарҳое ки тамошо дорем, подписатсия кунед, лайка биҷиқен. Ҳамин хабарҳое ки навшид морам ҳаракат мекунем ки тез шумода расонем. номерҳома барои билет мемонам. Метавонед ки занг занед, билетотона бигиред, ё ки савол дошта бошем пурсен. баъзеҳоиша ки успед намекунем, хафа нашавед, ҳамдигарфаҳмӣ боша, боше бохи хитона эҳтиёт кунед.